салом алейкум фирӯз. ҳамаи одама ҳам хонаш сӯхт, ҳам инами индивалид дора, бачаи 18-сола хонаш хеста наметуна, ҳами почаш кор намекуна, ҳамира чикри як ёрдам, ин номери падаршай, номери картаи оташай. Оташ дар ҳамин ҷае. Касе чизе метавона ёрдам куна. Салом алейкум Зоиршо. Ина салом алейкум. Чиқел Зоиршо? Сос тинч? Ана мо ирӯз ина пеши Зоиршо омадем. Салом алейкум мардум. Салом алейкум ба кули мардуми Тоҷикистон. Ана моро ана Зоиршоро хабар додан, мо амирӯз пеши Зоиршо омадем. Зоиршо сос, саломатиё чиқел? Ана Зоиршоро моро хабар додан ки Зоиршо амихел бача маъюб аст. Ана Зоиршо чанд қаши дар ҷога хобӣ? 18 сол ши дар ҷога хобӣ. Ана Зоиршо 18 сол ши дар ҷога хоб аст. Ҳамин писар ана маъюб аст. Болои и як мусибати дига омадааст ба саршон. Чӣ гап шудааст? хонаи холатай ӯзи? Хонаи холатай хонаотон чо кард? Гуфтанд ина Зоиршо бо болои ҳамин маъюбӣ ана ҳозир дар хонаи холаш қарор дорам. Мо ҳам хел хабар ҳастем, омадем гуфтем амира як видео кунем, як дастгирӣ кунем. Ана хонаву даршон бо болои ҳамин чизо хонаву даршон сӯхта. Ана ҳозир дар хонаи холашон қарор дора. Ана 18 сол шудааст ки ҳамин бача Зоиршо ҷогагӣ 18 сол шид. Боз болои ҳамин бо гуфтанд захм шудааст дар пуштота. Ку дида метонем як захмотаку. ина бинен бародаро чихел Зоиршо як ҳолати мегем хело шид. Ана хело ҳолати бад. Ана бо болои ҳамаи ҳамин дар пуштош захм шудааст. Ана хай мо худо мегем ғарибо хай соғ саломат бошанд. Кули мардуми Тоҷикистон соғ саломат бошад. Иншолло ҳаст бародаро дастгирӣ мекунанд. Хай соз бошӣ. Хай нама каса бародаро дидем ҳамираам бача 18 сол ши дар ҷога хоб аст. Болои ҳамин боз хонашон сӯхтааст. ана ҳозир дар хонаи холашон қарор дора. Холашон ҳамсояшон аст. Дар хонаи мо қарор дорам. Ба мо ҳам хел хабар ҳастид. Мо гуфтем аз аввали ҳамин як хабар гирем. ана гапа бисёна мекунем. ҳамин хел мусибат шудааст. хай ягон бародарои хайрхоҳ бошад, кӯмак бошад, чӣ пулӣ, чӣ ягон ана фарқ надорад, чӣ кӯмаке бошад, хай дар ҳаққи ҳамин Зоиршо мекунем, дастгириш кунем, савоб мешавад. хонаҳои бародари моро ҳама сӯхт. парвардигор идузура ҳеҷ чарашон аст. хонаҳои бародари моро ҳама сӯхт. хокистар шид. Vay barholat. Nafoli barодари мо. Бародарои ки қарор ислом. با او برابر میکنه با هی نوتا این خودش پس میگیره تو از حق میمونی میگه آرام چیزی یه توگلی میگیره یه توگلی نمیگیره من برای یعنی شوی تختای نه فولو انده فرانکا میمونه برای ورزش اوشتم اوشین یاد دور انا با بولو همین ده توگلی میکنه گم نه بالای نه بالای بالای کی بیا ҳамин кӯпаву кӯпачаву хонаш сохтаи бо хоно зир шида зир шид хона дарш мегзара